Бори дигар ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони арҷманд. Шумо барномаи «Нагӯ ки наметавонамро» аз телевизиони Танин тамошо карда истодед ва ҳоло мо дар студияи телевизион қарор дорем. Дар меҳмонии мо Кенҷаев Абдураззоқ, мутахассиси раёсати муассисаи давлатии нақлиёти автомобилӣ ва хизматрасонии логистикӣ дар вилояти Суғд қарор доранд. Салому алайкум, хуш омадед. Хоб, мо, чунон ки шумо ҳам мушоҳида кардед, шумо ҳам ҳамроҳи тамошобинон барномаро тамошо кардед, ман мехоҳам, ки як суоле барои шумо пешниҳод карда бошам. Вақте мо ронандагӣ мекардем, дар баъзан истгоҳҳо сигнал дода мешуд, дар баъзан ҷойҳо автомобилҳо барои ҳамдигар халал мерасонданд, яъне сигнал дода мешуд. Ва ман ҳам ҳамчун мусофир, ҳамчун чандин маротиба шоҳид шудам, ҳатто мусиқӣ менавозанд бо сигнал, бо сигнал мусиқӣ менавозанд. Ва ба фикратон, ин оё дуруст аст, дуруст нест? Албатта, дуруст нест. Ҳоло он ки мувофиқи он қоидаи ҳаракат дар роҳ, ки дар он ҷо пешбинӣ карда шудааст, гуфта шудааст, ки дар дохили маҳалли аҳолинишин, дохили шаҳр ми, посёлок ми, шаҳрак ми, танҳо маҳалли аҳолинишин мегӯянд, қоидаи ҳаракат дар роҳ фақат барои пешгирии садама сигнал дода мешавад, сигналҳои овоз дода мешавад. Дигар ҳолатҳо сигнал додан умуман мумкин не. Азбаски бисёр ронандаҳо анамон вақт мегӯем, реҷаи ҳаракат мегӯем, ҳамин риоя намекунанд, барои ҳамон вақти дигарашон ба ки вай мекунанд, халал мерасонанд барои зиёд гирифтани мусофирон. Аз ҳамин ҳисоб мобайнашон ба ҳамин хел ҳолатҳо мешавад. Лекин ин, албатта, ба он ҳуқуқ намедиҳад, ки сигнал диҳад. Лекин гӯшхарош аст. Беҳад гӯшхарош, хусусан дар маркази шаҳри Хуҷанд. Хусусан бегоҳ, пас аз кори мушкил. Ҳол он ки дар онҷо аломати додани сигналҳои овози манъ аст, онҷо гузошта шудааст. Хуб, дар мавриди фосила гуфтед. Ман чандин маротиба ҳамчун мусофир дар микроавтобус будам, ҳамеша ҳамдигарро пайгирӣ мекунанд, яъне сур мекунанд, ҳаракат мекунад, ки аз яке гузарад, то ин ки одама бештар гирад. Ба фикратон, ин чӣ паёмад мебиёрад? Ин аввалаш ин ки ин вобаста ба зиёд намудани суръати ҳаракат. Албатта, суръати ҳаракат ки зиёд шуд, мувофиқи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар маҳалли аҳолинишин, дуни шаҳр ба ё ин ки шаҳр, қишлоқ, чӣ хеле гуфтем, маҳалли аҳолинишин ба суръати ҳаракат 60 километр соат зиёд мумкин. Ҳол он ки дар бисёр ҷоҳои шаҳри Хуҷанд гузошта шудааст маҳдудии суръати ҳаракат ё 40 километр соат, ё 50 километр соат. Бо вуҷуди ҳамин ронандаҳо зиёд мекунанд. Албатта, суръати ҳаракат ки зиёд шуд, роҳи тормозӣ мекунем, вай ҳам зиёд мешавад. Албатта, ба садама дучор шудани, эҳтимоли ба садама дучор шудани микроавтобусҳо, албатта, зиёд аст. Ҳол он ки ронандаҳо бояд фикр кунанд, ки вайҳо на худашон, вайҳо микроавтобус, вайҳо боркашон не, вайҳо мусофиркашон, бояд оиди ҷону сиҳату саломатии он мусофироне, ки дар микроавтобуси онҳо нишастанд, бояд фикр кунанд, албатта. Хуб, дар ҳамин маврид ман бо чанд нафарҳои собиқадор, нафарҳои, гӯем, дар замони Шӯравӣ зиндагӣ карда, ман суҳбат мекардам. Дар гузоришҳо, дар барномаҳо қайд мекарданд, ки дар замони пеш, яъне дар замони Шӯравӣ, ҳамин гуна як қоида буд, ки агар ронанда то чанд сол таҷрибаи кории ронандагӣ надошта бошад, ӯро ба ронандаи нақлиёти мусофиркашӣ қабул намекарданд. Шояд ҳамин тез рондану сигнал додану ҳамин бетартибиҳо аз ҳисоби он бошад, ки ҷавонҳо дар хатсайрҳо кор мекунанд, микроавтобус ҳай мекунанд. На фақат. Ҳа, албатта, мо бояд, умуман инсон бояд ба пеш нигоҳ кунад. Албатта, ба қафо нигоҳ кардан дар кор, таъриха донистан дар кор. Албатта, гузаштагона да дар асл дар гузаштагона мо, албатта, қадр мекунем, албатта, аз рӯи гуфтаи онҳо кор мекунем. Лекин имрӯз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳибкорӣ, рушди соҳибкорӣ вай кардаги, шароитҳо мусоид кардаги. Мана, пештар автобусҳо чӣ буд? ЛАЗ буд ё Тоҷикистон буд, ё мана Икарус буда, мана медонам, мана калонсол медонам, калон буданд, ҳаҷман калон буда, на? Лекин ин чӣ мекарданд? Фарз кардем, 100 нафар фосилаи 10 дақиқа вақт ба як манзило мерасидем. Лекин ҳозир бинед, ҳа, ин аз як ҷиҳат нағз, шумори автобусҳо ё микроавтобус, ман автобусҳои калон ҳастам, ҷорӣ шуданд, микроавтобусҳо ҳастанд, таксиҳо ҳастанд. Хай, албатта, ин рақобат, албатта, ким кадом намуди нақлиётба метавонад соз шавад. Хуб, лекин ҳа, инҷа ин хе ки ҷавонои имрӯзаи мо Ҳай карда наметавонанд, ронда наметавонанд. Ронда наметавонанд, ронда метавонанд, лекин камтар ҳамун чӣ мегӯянд, ҳисоби хунсардӣ онҳо тез ҳай мекунанд. Камтарак. Ҳоло он ки албатта давраи пештара ба шумо нағз гуфтед, ки ронандаҳо калонсол буданд, ронандаҳо то барои рондани автобусҳо ронанда бояд ронандаи класси мегӯем дараҷаи як бояд гирад, якум ронанда як. Хай, албатта, имрӯз ба ҳама шарту шароитҳо мусоидат шудагӣ, лекин ҷавонон бояд донанд, ки албатта онҳо ҳоли гуфтаги мо бар ин бояд мусофир доранд. Мусофир доранд, аз хотир набояд бароранд, масъулият доранд, албатта. Ва инчунин аз ҳамин он шароитҳое, ки имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ваҳо фароҳам овардагӣ, суистифода набаранд. Яъне ман дар мазмуни андешаҳои шумо ҳаминро дарёфтам, ки онҳо ҷавонанд, онҳо соҳиб истеъдод ҳастанд, онҳо автомобилҳоро хуб ронда метавонанд, лекин сӯистифода накунанд, аз ҳама муҳим, ва фаромӯш накунанд, ки онҳо масъулияти баланд дар дӯш доранд ва масъулияти аз ҳама баланд он ки онҳоро, яъне мусофиронро, соҳу саломат бояд ба хонаи худашон бурда расонанд. Албатта, техникаи имрӯз ҳозир, техникаи ҳозири замон, суръати ҳаракаташон тез тез, чӣ мегӯянд, тез разгон мегиранд, тез боз меистанд, суръати ҳаракат албатта баланд. Лекин дидосед, роҳҳои шаҳри мо нисбатан ба ин шумори восита нақлиёте, ки имрӯз ҷамъ шудаасту, бори дигар мегӯем, нақлиёти бисёр ворид шуда истодааст, ҳам нақлиётҳои шахсии майдаву сабукрав, ҳам микроавтобусҳо, албатта, чӣ мегӯяд, пропускной способность мегӯяд, ҳамин чизҳо то ин дараҷа пешбинӣ кард. Бо вуҷуди ҳамин мо бояд, бори дигар мегӯем, бехатарии мусофиронро бояд таъмин кунем. Лекин як чиро бояд ман гуфта бошам ҳам барои тамошобинон, ҳам барои шумо, чуно ки худатон мушоҳида кардед, ман аз он ҷавонҳое нестам, ки зуд меронам. Не, ба ҳар ҳол, чие ки набошад, ҳа, албатта. Чун ман таҷриба надорам, шояд чун шумо тамошо, шумо тамошо кардед. Албатта, таҷриба, хай, ягон ки як якбора намешавад. Мехел оҳиста оҳиста, хеле ки мегӯянд, ягон ки аз модараш ҳамин таваллуд як усто ё як мутахассис ё чи вай мешавад, и чи хеле ки мегӯянд, Москву не сразу строили, мегӯянд, ҳамин барои оҳиста оҳиста мешавад, оҳиста. Фақат барои ҳамин чизо аз хотир набародан дар кор, дар мадди аввали, дар мадди аввал инсон, бехатари ҳаракат бояд таъмин карда шавад. Хуб, мо дар бораи ронандаҳо гуфтем, шояд ки ҳоло ҷониби мо хеле бад бад нигоҳ мекунанд ба хотири он ки ман бештар дар бораи ронандаҳо гуфтам. Ин лаҳза ман мехоҳам, ки дар бораи мусофирон суол кунам, чун шумо дар соҳаи нақлиёт кору фаъолият мекунед ва ҳамчун як шахси фаъоли ҷомеа ҳастед. Доир ба нафароне ки, кӯдаконе ки, наврасоне ки ба калонсолон ҷой намедиҳанд, чӣ андеша доред? Мо куҷо меравем? Мутаассифона, хай, на шумори бисёр ҳам бошад, мутаассифона ҳастанд баъзе ҷавонҳое ки ҷой намедиҳанд, лекин бисёри, аксар ҷавонҳо роҳ ҷой медиҳанд. Чӣ хеле ки мегӯянд, мо ҳам ҷавон будем, оянда ва пир шуду истодем, ва ҷавонҳоям бояд донанд, ки оянда ваҳоям пир мешаванд, эҳтироми калонсолонро бояд ба ҷо овард. Ҳеҷ гап не, чӣ хеле ки ман сафари коре ки бисёр мана ваҳои минтақаҳои Зарафшон сафар карда будам, як ҷои ҷамъият даромадам, ки дар он ҷо шеър навистагӣ буд, муаллифаш ҳозир хотирам нест. Унҷо нависта буданд, ки дар ҷавони дор пиронро азиз, то азизи дигарон гардӣ нест. Ман ин гуфтаниҳо барои чӣ гуфтани, барои ҷавонҳо муроҷиат карда гуфтане, ки имрӯз ки шумо ҷавон ҳастед, ҷавонӣ албатта доимӣ нест, хуб аст, доимӣ нест, калон мешавем, илоҳо калон шаветон, ояндаам шумоям ҷой диҳам. Ҷой диҳам. Хуб, гандум аз гандум рӯяд, ҷав зи ҷав, аз мукофоти амал ғофил машав. Гандум коред, гандум мегиред, ҷав коред, ҷав мегиред. Хуб, лекин дар ин масъала ман андеша мекунам, ки бояд падару модарон саҳм гузошта бошанд. Ман як воқеа шуд: як рӯз дар микроавтобус будам, як нафар ҳамроҳи кӯдакаш нишастагӣ аст, яъне ҷой банд кардагӣ аст кӯдакаш ҳам, ва ронанда мегӯяд, ки холаҷон, хоҳарҷон, бучаҷон, ҳамон кӯдакатонро хезонед, бағалатон багиред, ҳамон як нафар шинад, як нафари калонсол, як занак. Ман пулаша додагӣ, иштан мегирад. Анакнун чӣ хел кӯдак тарбия ёфтанаш мумкин бо? Албатта, мо вақте ки мо ҷавон будем, падару бобоҳои мо мо насиҳат мекарданд, мегуфтанд, ки Вақте ки ман роҳ меравӣ, аз худат калонсол бошад, иҷозат диҳад, баъд аз вай одам пеш гузар. Ё ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ эҳтироми онҳоро нигаҳ дор, назди калонсолҳо суханҳои дағал нагӯ, ё ки дар нақлиётҳои ҷамъиятӣ бошад ва ҷой додан ва ғайро ва ҳоказоҳо. Хай, албатта, ин як мебахшеду як афсӯс, ки мутаассифона ҷамъият коста шуда истодааст ва имрӯз ҳамин чизҳо мумкин ин ки ман хато, илоҳо хато карда бошам, бисёр оилаҳо ҳамин чизҳои корҳои тарбиявӣ мушоҳида карда намешавад. Лекин бисёр падару модарҳо фикр мекунанд, ки бигзор боғчаи бачагона, бигзор мактаб, бигзор донишгоҳ тарбия кунад. Ҳол он ки фарзанд фарзанд ё набера набераи ҳар яки худи мо ҳаст. Вай чӣ мегӯянд? Фарзанди нағз боғи падар, фарзанди бад доғи падар. Барои ҳамон ҳамин хел кардан дар кор, ки бачаҳо хел тарбия кардан дар кор, ки бояд боғ бошад. Намуна бошад, боғ бошад, бале. Хуб, биёед акнун дар бораи нақлиёт суҳбат мекунем. Албатта, албатта. Аз тарбия мегузарем ба нақлиёт. Хуб, дар шаҳри Хуҷанд чанд микроавтобус тахминан ҳаракат мекунанд, ё ин ки дар шаҳр, дар дохили шаҳри Хуҷанд, ё ки аз берун ба шаҳри Хуҷанд ворид мешаванд? Акнун мувофиқи он ташкили ҳамлу нақли мусофирон бори дастабаҳоч хатсайрҳо якчанд намуд ҷудо мешаванд: байналмилалӣ мешаванд, назди шаҳрӣ мешаванд, дохили шаҳрӣ мешаванд. Ҳозир ки як чор ширкати калоне, ки дар шаҳри Хуҷанд фақат дохили шаҳри Хуҷанд вай мекунанд, хизматрасонӣ мекунанд, ин хатсайрҳоя ки назначениашон равона карда фақат хатсайрҳои дохили шаҳрӣ. Дохили шаҳрӣ 17 адад хатсайрҳо ба 5 ширкати дохили шаҳр вобаста карда шуда, ки инҳо хизматрасонӣ мекунанд. Чанд шумораш, чанд? Шуморашон ҳозир мана аз рӯи ҳисоботи омории моҳи гузашта зиёда аз 200 адад микроавтобусҳо дар дохили шаҳр. Ҳозир шумо гуфтед, то мумкин ки ин қадар шаҳр ба ин қадар микроавтобусҳо бисёр зиёд. Аз сабаби он ки ҳозир гуфтем, ки бисёри микроавтобусҳои хатсайрҳои назди шаҳрӣ, ана фарз кардем, бисёр микроавтобусҳо аз фарз кардем ноҳияи Бобоҷон Ғафуров то 812 микрорайон меранд, ана роҳи Абрешим, дигар ҷоҳо меранд. Инҳо дохили шаҳр ба вобаста не, лекин хатсайрашон ҳамин хел тасдиқ карда, ҳамин хел мувофиқа карда шуда, ки дохили шаҳр ки гузашта мераванд. Барои ҳамон бай мешавад. Ва худи ҳозир дохили шаҳри Хуҷанд ба чӣ хеле гуфтем, зиёда аз 200 адад микроавтобусҳо хизматрасонӣ мекунанд ва аз рӯи ҳисоботҳои омор зиёда аз 44 ҳазор мусофир ба дар давоми як рӯз, як рӯзи корӣ ба хизматрасонӣ карда мешавад. 44 ҳазор. 44, зиёда аз 44 ҳазор хизматрасонӣ карда мешавад. Албатта, ҳар як микроавтобус, ҳар як ширкатҳо роҳхат доранд, роҳхатҳои онҳо коркард карда мешавад. Баъд охири моҳ ба ҳисобот коркард карда шуда истода ба шӯъбаи омор супорида мешавад ва дар натиҷа нишондиҳандаҳои кори нақлиёти мусофиркаш ва ҳамборкаш албатта натиҷагирӣ карда мешавад. Ташаккур. Ман дар ҳамин қисмати суҳбатамо ман мехоҳам, ки бори дигар наворро кӯтоҳ, ба шакли кӯтоҳ тамошо кунем ва шумо баҳо диҳед, ки баҳои ман чанд аст. Хуб, мо коре карда автомобилро даргирондем ва оғоз мекунем. Ин якум скорость аст. Марҳамат. Салому алайкум. Инҷо сенум чор баҳои моро доданд шумо. Хай, албатта, чӣ хеле ки мегӯянд, як барои як йигит, барои як ҷавон 40 ҳунар кам аст. Албатта, ман беҳад хурсанд шудам, ки шумо ҳамин хел маҳорат ҳам доштед, ҳамин хел маҳорат ҳам доштед. Хай, баҳои вай гузаштагӣ ин қадарам сахт. Баҳои баланд монда, на ба фикрат? Камтар баланд монда. Мақсад, рондан аз рондан фарқ мекунад. Гуфтем ку, рондани Шояд ки ман танҳо микроавтобус ҳай карда тавонистам ва дигар масъулиятҳое, ки дар ман бояд мешуд. Бояд. Ана кун, мо барои чӣ ҳамаи кӯшиши раёсати мо ё кӯшиши ҳамаи роҳбарони ширкатҳо барои он равона карда шудааст, ки барои беҳтар кардани сатҳу сифати хизматрасонӣ, барои таъмин намудани бехатарии шаҳрвандоне, ки тибқи ана ҳамин микроавтобусҳо истифода мебаранд, бояд таъмин карда шавад. Ана баъзе, мебахшед, ин шумо ба дахлаш нест, лекин бисёр микроавтобусҳо, ана ҳоле гуфтем, ки дар бораи сигнал ё ин ки баъзе ана вай мусиқиҳои баланд карда гӯшхарош мемонанд, ҷавонҳо мефорад, калонсолон мефорад, калон. Барои ҳамон як ҳамин масъалаҳоям бисёр бояд. Бояд вазифаҳоро ман меомӯхтам, то ин ки баҳои 5 гирам. Оҳиста оҳиста мешавад, оҳиста оҳиста мешавад. Корҳотон муваффақият. Дӯстони азиз, барномаи «Нагӯ, ки наметавонам» идома дорад ва ҳамин ҳоло мо бо Кенҷаев Абдураззоқ боз чанд масъалаи дигарро баррасӣ мекунем. Ва аввалин чизе, ки ман мехоҳам аз шумо пурсида бошам, автобан. Ман шоҳроҳро медонистам, автомагистрал, автобанро нафаҳмидам. Ин чӣ гуна роҳ аст? Автобан ин яке аз роҳҳое, ки дар он ҷо нақб намебошад, дар он ҷо анавай хеле ки рекламный щитҳо ҳастанд, намебошанд ва дар он ҷо суръати ҳаракат умуман муайян карда шуда, хеле муайян карда нашудааст. Хеле шумо гуфтед, дар шоҳроҳҳо суръати ҳаракат барои нақлиётҳои сабукрав то 110 километр соат иҷозат дода шудааст. Барои боркаше, ки зиёд аз 35 тонн вазн доранд, барои онҳо 90 километр зиёд, на зиёд аз 90 километр соат. Лекин дар автобанҳо суръати ҳаракат умуман муайян карда шуда, чӣ қадаре ки тавонӣ, чӣ қадаре ки имконияти техники нақлиётат бошад, марҳамат, лекин бо таъмини бехатари ҳаракат. Яъне бо ин микроавтобус ҳай кардани ман дар автобан, ман фикр мекунам, ки фикри автобан рафтан ҳам накунед. Наметавонед. Хуб, масъалаи дигар ин роҳҳои Швейтсария аст. То ҷое ки ман иттилоъ пайдо кардам, Швейтсария яке аз кишваре маҳсуб мешавад, ки аз нигоҳи сифати роҳ дар ҷаҳон ҷои аввалро мегирифтааст. Албатта, Швейтсария яке аз давлатҳои осон. На танҳо соати бо сифат истеҳсол мекунад. Дар яке давлати осоишта, албатта, сифати роҳҳо ин вобаста аз худи ҳолати молиявии ин давлат, албатта, ҳисоб меравад. Хай, албатта, Швейтсария дар ҷаҳон яке аз дарозтарин нақб ҳам дорад. Нақб дорем, лекин дарозтарин нақб дар Швейтсария мебошад ва номи вай Готхард мебошад. Готхард. Готхард мебошад. Ин оғозашам, ба фикрам, оғози ҳамин гуна нақбҳо бояд бошад ва дар дохили нақб, албатта, бояд ки равшанӣ бояд равшанӣ бояд бошад. Хуб, як масъалаи дигар. Мо чораҳаро медонем, мо сераҳаро медонем, мо чароғи раҳнаморо медонем, мо ҳар гуна роҳҳоро медонем, лекин ин чӣ гуна роҳ аст? Ин роҳ, ина номашро авто вай мегӯянд, эстакада мегӯянд. Эстакада, ба хилам, ин агар хато накунам, ин дар Иттилоҳоти Муттаҳидаи Америка дар мебошад, дар Лос Анҷелес, ба хилам, агар Техас. Техас, дар штати Техас мебошад ва ин яке аз яке аз иншооти калон ва то, ба хилам, агар хато накунам, то 26 хат барои ҳаракат дар он ҷо мавҷуд мебошад. Хай, албатта, мо ҳам дар пойтахти давлатамон, албатта, ин гуна эстакадаро сохтем. Сохтаем, ба истифода додем ва оянда боз ҳамин чизҳо. Ин барои чӣ? Барои он ки ронандаҳо барои затор нашуданаш, барои тамба нашуданаш ин чизҳо истифода бурда мешавад ва ин иншоотҳои беҳтарин мебошад, ки барои таъмини беҳтар. Лекин ман айни ҳол, пас аз ин суратҳоро тамошо кардан ва таҳлили шумо, ба як хулоса омадам, ки барои дар ин гуна роҳҳо микроавтобус ҳай кардани ман хеле таҷрибаи калон дар кор. Хай, ҳеҷ гап не, ин ҳаёт меомӯзонад, ҳаёт меомӯзонад, оҳиста оҳиста. Ёд мегирем. Ёд мегирем, ягон ҷои ваяш нест. Бо вуҷуди бар хеле ки шумо гуфтем, ман аз ҳамаи шаҳрвандон, аз ҳамаи шахсони ҷавоное, ки ҳозир гуфта қайд карда гузаштем, имрӯз соҳиби, чӣ мегӯянд, соҳиби микроавтобус гаштанду имрӯз мусофир ки машғул мебошанд, бисёр хоҳиш мекардам, ки риоя кардани қоидаи ҳаракати роҳ, суръати ҳаракат ва ғайраҳоро барои таъмини беҳтарӣ, барои баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ҳамин кӯшишро бояд ба харҷ диҳанд. Ташаккур, мо ба шумо ташаккур мегӯем, ки як суҳбати озод ҳамроҳи шумо доштем. Ва тамошобинони азиз, мо дар ин ҷо барномаро ба анҷом мерасонем. Бароятон тансиҳативу хонаводиро таманно мекунем. Ҳамеша сарбаланду пирӯз бошед ва барномаҳои дигари моро, барномаи «Нагӯ, ки наметавонамро» минбаъд низ интизор шавед. Хайр, шоду пирӯз бошед.